ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Саудо ТЖ, подписчикои муҳтарам. Имрӯз 23 феврали 2026 сол хонаҳои арзони фурӯшӣ дар канали Саудо ТЖ баъри шумо дӯстон тамошо кунед. Нарханаво иншоалло ки беҳтарин нархҳоанд, ҳамаи хонаҳо нархҳои дастрас. тамошо кунед бачаҳо. Баъдан барои қабули реклама, шояд хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, умуман чӣ моҳлу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ бошад дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш карда фурӯштан мегузорем. Ирӯза навбарда дӯстон ҳастаем. 193 000 сомона сехонагаи фурӯшӣ. хуб, хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Торикистон навор кунед, тамошо кунед. дар видео лайк бонед, дар канал подписатсия кунед, навора шурӯъ мекунем то охир бо диққат видео навора гӯш кунед бачаҳо азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Торикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунад. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. бардорае ки аз шаҳри Ҳисор шаҳраки Шарора 2 комната 4 сотиха бо нархи 300 000 сомон гуфтасен, марҳамат занг бизанен. ду дар хона аднаскарни мегадора, канализатсия пайвастай, свет дора, об проблема нестай, техпаспорт ҳамаш ҳастай, гирди ҳавли забор, харидори аниқ боша бо Саудо мекунем. Ҳисор Шарора дай бачако, Шарора территория гарани қиматай, ина 300 мега 4 сотиха бача азиз. боз далши маълумотша занг бизанед, бигин рақамҳои соҳибмулк ахири 54 35 да аз номи Саудо ТЖ муроҷиат карда метавонед бача азиз. 23 феврал соли 2026 сол дӯстон, ҳаррӯза хонаҳоро савдо кестем. ами канали главни Саудо ТВ ҳайдаруҷа гузарем, бо хонаҳои живой мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. бардорае ки аз ноҳияи Муъминобод хонаи назди ҳавлигӣ бо нархи арзонтар гуфтастиянд, 3 комната дора ва масоҳати умумии обши 6 сотиқ замина ташкил метиҳад. ноҳияи Муъминобод. хуб, 2 калидор дора, зиёдаи 3 ҳуҷра, 2 подвал, баня, ҳуҷҷатхона, хона қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, болои бозори Калон назди чӣ мега овхонаи болода қарор дорад бачако. 185 000 сомон иншоалло бо савдо мешавад. ана ҳамаи хона, 3 хона, 2 калидор, 2 подвал, баня, ҳуҷҷатхона, хулоса шароитош хай соза бад нестай. 185 000 нарх бо савдо дорам. занг бизанед, масъяка бигиред. дӯстон, як хонаи дига ҳастай ки дар ноҳияи Вахшай, ҷамоати Ваҳдатай, деҳаи Истиқлоли 7 қарор дорад. 4 дар хона дорад дӯстон, 10 сотиқ замин дорад, мактаби замонавӣ нав, дар бараш медпункти замонавӣ навам кардагиянд дӯстони азиз. ӯ дар ӯ тараф дӯстон, дар як тарафи агароташ чихел десен 2 хонаи аднаскарни дорад ва калидор дар инҷа бо хонаҳои навсохташтагӣ. 4 дар хона плюс калидор плюс банияи дарона
болош нопӯшонда, не ки мега тахтош якчанд қисмаш гирифтагӣ ҳастай дӯстони азиз. Мегирен шифира мехаренда ҳами болоша маҳкам мекунен, шикатура ки сар кунен, баъд зиндагира сар мекунен бача азиз. 150 та худохоҳад бо савдои соз дора. ҳамин серьёзни харидорро аз номи канали мо занг занен, иншоалло бо муомила мекунам. ҳамин видеоро ростига бачаҳо хидм рафта навор кардам. шаҳри ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи истиқлоли 7 ку ана ҳамиҷа дӯстон қарор дора. иншоалло 150 000 мега бо савдо мешавад. серьёзни харидорро ина марҳамат муроҷиат ка бирен. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ. проекта бинен чӣ хел зур 2 сотиқ замин дора. медонен 2 сотиқ замин 4 тараф маҳкам кардагӣ, бари дарвозада ҳоҷатхона кардагӣ, дарвозаи фасони хушо часпондагӣ, 2 сотиқа 3 комнатаҳай дар пеши мошинбозораи ноҳияи Рӯдакӣ 340 000 сомонӣ, 3 дар хонаи калон дорои ҳаммом, баня, ошхона, дохили хона дар ҷойгир астаи рӯ ба рӯи мошинбозор, якум кӯча сари роҳ таъмири хона падабой дора. омода барои истиқомат. масоати замин 2 сотиқа ташкил метиҳад, яъне ки 88 метри квадратӣ мега. оби доимӣ свет дора, бо кирпич бардоштагӣ ҳуҷҷатам дора. ина марҳамат дӯстон занг занед. баъд дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунен. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи наздиҳавлигӣ. хонаи фурӯшии наздиҳавлигӣ дар шаҳри Бохтар қарор дорад дӯстон азиз. шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, 3 комната, 9 сотиқ замин дӯстон азиз, 150 000 сомон нархаш. кирфи Д, ноҳияи Вахш, кирфи Д. ҳавли иборат аз 9 сотиқ замин, 3 хона, калидор, баня, анҷомхона, аловхона, оғилхона, ҳоҷатхона, ҳамаш мега 100%. хулосаки 100%. бо муомила дорад. 250 000 мегем нархша. иншоалло савдо мешавад. суроға, ноҳияи Вахш, кирфиди, шаҳри Бохтар, Қурғони Пешина. занг бизанен аз номи канали мо. тарафи даст чапа нигоҳ кунед бачаҳо, знаки лайк мондагиай. агар ки лайк намонда бошен, лайкотонро монен. бисёриҳо хоҳиши дастгирӣ доранд, насамдали не ки хеле ҳолате ки фаромӯш мекунанд. ҳамин дастгирии шумо пешравии канали Сауду ТЖ. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин общежитии фурӯшӣ. общежитии фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи Ҳамадонӣ дар районаш қарор дорад. якум этаждаи 3 хонагаҳай 193 000 сомон нарх дорад дӯстони азиз. дар ами дохили район шай бачако медонен, пешишда ами пишти ами общежитда бозорча астай. боз дар амуҷа хлопон ки меган ку пахтазавод астай. пеши ами общежитда бачаҳо болотаракда масҷид астай. баъдан боз мактаб астай. боз аму духтурхона ҳастай. пеши лави роҳи калон даҳай. ана ҳамуҷа қарор дорад азиз. хулоса дохили район пеши заводи пахта, мактаб, садик, бозорча, масҷид, мағозаҳо, аптека, хулоса ҳамаш ҳастай азиз. ина марҳамат беҳтарин вариантай. кадомитон дар корай боз болои мега 1 сотиқ дига замин дора бо ҳамроҳи худаш. ишқай падарка кадомитон мехарен. як бор занг занед оли биген ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. бози дар ами канали Сауду ТЖ не ки биген ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. бо беҳтарин мешавад дӯстон, чунки дар рӯ ҷамъ ами хонара адел мондагаем. чиздаи бистимда хай бинем бо мақулша иҷа тамошо кунем навори пурара. дӯстони азиз, мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи наздиҳавлигӣ 3 сотиқа, 1 комната, кӯчаи Максим Горки 94 қарор дорад. шаҳри Хуҷанда 1 сумкам 300 000 сомон.
телефоншонро мегзорам, муроҷиат кунед бачаҳо. ҳавли фурӯхта мешавад дар шаҳри Хуҷанд. масоати ҳавли 12 сотиқ, пашти 3 сотиқ, кӯчаи Максим Горкӣ, пушти барқи Тоҷик, ҳавли танкӯчада, мошин дурора намешавад дурбарда бошад. Азиз документу мақсад хона ҳастай. хуб, кӯчаи Максим Горкӣ 300,000 сомон бо савдо дар ахлоқ хоҳад. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ ҳафтум. Дукомнатага квартира дӯстон дар 9-ум этаж бо масоати 58 квадрат. нархи арзон кардан ки савдо шава. 9-ум этаж 58 квадрат духонагаи фурӯшӣ дар 8-ум микрорайони шаҳри Ҳисорай. 235,000 нарх дорам. иншоалло боз савдо мешава. духонага ҳолати коробка, пад шпакиловка тайёр кардиян. доми тайёрай. иҷозат ҳастай барои ремонт кардан ва зиндагӣ кардан. бинои 11 ошёна хона бошад, дар 9-ум ошёна қарор дорад. 235,058 квадрата савдо мекунанд дӯстон. шкатур кардагӣ, стяжка кардагӣ, хоб чӣ мегӯянд, корбори монтаж сантехникӣ кардагӣ дӯстон азиз. дальши кадомитон ки мегирен хитон корш мекунем бачаҳо. ҳамин қакадан мода омада расид, мо навор кардем. дӯстон, мегзарем ба 8-умин квартираи фурӯшӣ. ана ҳамин домда квартираи фурӯшӣ дорем дар 5-ум этажаш бачаҳо азиз. чӣ хеле ки мебинен ремонтош беҳтаринай дараҷаи оли қатӣ кардагӣ. 2 комната масоати 60 квадратаи 5-ум этаж дар ҳамун Саркорсити шаҳри Турсунзода регари пешинада қарор дорад. 318,000 мегем, мега соҳиб мул мега ки амира 318,000 гуфтастем. иншоалло бо савдош мекунем. рақамошро мегзорам, хай бо далши зангза пурсоншин. срочно 2 комната 5-ум этаж 60 квадратный метр 318,000 сомон. хулоса ки наздикии роҳ, свет, ов, постоянный ремонт, просто бомба, қонуну қоидаш қатӣ. бо далши маълумотша занг бизанен, пурсоншен дӯстон. оиди хона, нашоти нарх, наво, ҳуҷҷатгузорӣ, дом неки доми зур хушроҳак. дӯстони азиз, мегзарем ба 9-умин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 17-ум этаж қарор дорад. 17-ум этажда 41 квадрат дорем. 310 та нархаш. ина дӯстон, дар 17-ум этаж як хонага 41 квадрата. Зарафшон, Зарнисор, ноҳияи Сино. хона дар доми Мастерок, Зарнисор, як хонага лифт дора. свет, об постоянӣ. шкатуруш стяжка кардагӣ. вариантҳои дига хонаҳоро дорем. хоб, хитон далши маълумотша зангза пурсоншин бачаҳо азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ, 2 комната квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар этажи дуюм масоати 55 квадрат, айни 78, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, 350,000 нарх. срочно 2комнатный квартира мега дар продаж мондагӣ дар сентри шаҳри Бохтар дӯстон азиз. кӯчаи айни 78, квадраташ 55 та. хоб, желанкаи харид кардан дорем, маромат 2 комната ҳай дар 2 этаж қарор дорад азиз. кухни дора. хулоса ки шароитҳои хуб барои зиндагӣ, добусои беҳтарин, наздикӣ, хоб, садик, мактаб, университет, магазин, хулоса ҳама чи ҳастай. занг зад пурсоншин. дӯстони азиз, навори мо ҷамъбаст шуд. ана ман рақам мегзорам, рақамҳои хидмат барои қабули реклама. хона, замин, квартира чизе бошад дар ватсап реклама кардан фурӯш намегзорем. ҳамин телеграм канала бачаҳо дастгир кунем, беҳтарин канали ма ҳай.
ва дӯстон азиз, кадометон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи батан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.